банда Зулфиев Гадомат номзади илмҳои филологӣ, доценти кафедраи адабиёти тоҷик ва журналистикаи донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдулло Рудакӣ ҳастам. Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ яке аз тобноктарин ситораҳои осмони илму ирфони Шарқ ба ҳисоб мераванд, ки бо таълифоти гаронмояи хеш садсолаҳо боз қалбҳои мардумони маърифатпарвару инсондӯстро мунаввар сохтанд. Ва ба бахти мо тоҷикон турбати ин орифи бузург дар шаҳри бостонии Кӯлоб қарор доранд, ки ҳамарӯза ҳаводорони илму маонӣ ва аҳли ирфону ҳаводорони каломи волоро аз гӯшаву канори олам ба худ ҷалб менамояд. ин албатта мояи ифтихор ва сарафрозии мо мардуми Тоҷикистони соҳиби истиқлол мебошад. ҳамчунин пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ ба шахсият ва осори оламшумули Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ эҳтироми вижа дошта, ҳар як сафари расмии хешро ба сарзамини бостонии Кӯлоб аз зиёрати оромгоҳи ин абармарди олами илму ирфон шурӯъ менамоянд. Зеро мағзандармағзи осори Мир Саид Алӣ Ҳамадониро васфи инсони комил, фарҳангсолору маърифатпарвар, худшиносу худогоҳ ва масоили давлату давлатдорӣ ташкил менамояд. ба андешаи ин орифи бузург ҳама ҳастии олам аз омӯхтани илму маърифат аст ва ба ин маънӣ мувофиқ барҳақ мефармоянд, ки ҳаст доим салтанат дар маърифат, ҷаҳд кун то ҳосил ояд ин сифат. ҳар ки масти олами ирфон буд, бар ҳама халқи ҷаҳон султон буд.